This is a lot of expensive homes over here. Don't they have oh my, they have the what is that up there? I don't even know what it's called. To the left is Bel Air. Салом алейкум дӯстои аз бародарои гиромӣ. Ҳоло ҳамин сухторе ки мебинед, дарахтое ки сухтагӣ аст, ин ҳамон дар телевизору хабароша медидем ки дар роҳи Калифорния ҳозир ин тараф бошад, тарафи Лас-Вегасро бисёр оташи баланду сухторои баланд дида мешуд. ин ҳамин тараф аст. бинед, ҳамаш сухтагӣ аст. перевали тарафи Калифорниё. ин ҳамин кӯҳ, яъне берун аз шаҳр аст, дар перевал аст. ба ҳамин хотир сахт оташ баландам бошад, яъне мардум дар амн аст.